шахсоне ки ай харобӣ лоғарӣ яъне азият мекашен ва самиюан редкиниса истифода бурден результат надод ё истифода бурден аллергия дод ё желудкотон проблема доранд ки мумкин нест самиюан редкиниса истифода бурдан, марҳамат барои шумо ай фирмаи Arabian Med барои вазн гирифтан для набора веса мошалло 100% натурални чизи табиӣ ва ҳамчунин барои кӯдакҳои ай 3 сола боло, яъне ёро мумкин нест ёро ай 17-18 сола боло истифода мебаранд. И ай 3 сола боло кӯдакҳое ки харобанд, иштиҳо надоранд ё ин ки иммунитетшон пастай, беҳтарин дорӯи табиӣ составаш натурални 100% натурални продуксия, яъне чизе ки 100% чизои табиӣ дора бе рецепт мақсад метавонанд истифода баранд. курс леченияш 1 моҳ тар истифодааш подробно нависаги мондагие ба тамоми ҷойи Россия через почта равон мекунем. Шумо метавонед ки муроҷиат кунед.